Ассалому алейкум, духтаракҳои хушрӯи канали ма. Ҳама каса асозен, хубен? Фарзандатон хубанд? Чӣ ҳол дорен духтарако? Духтаракҳое ки канали мада омаден, ҳаматон хушомаден. Раҳмат ки мара интихоб кардину тамошо мекунен. Духтаракҳои хушрӯ, дастгириро фаромӯш намекунем. Лайкотонам монен, подписатсия кунен, баъд видеоро тамошо кардана сар кунен. Дастгириҳои шумо духтарако барои моро як мотиватсияи дига барои видеои нав тайёр кардан мета. Лайкотонам монен, комментарияда ягон смайлик рӯй кунен, беҳад ман хурсанд мешам. Савол агар надошта бошен. Савол дошта бошен нависен, ҷавоб метам. Ҳаматонда раҳмати Аллоҳ духтарако ки қайти ма ҳастену тамошо мекунену дастгирӣ мекунен. Духтаракҳои хушрӯ, дар иҷа боша айбозор харид карда овардагӣ будан барои банка кардан. Чӣ хеле ки дар видеои гузашта гуфтагӣ будам, ма зверабой карданӣ будам. Ана ҳамура хостам ки тайёр кунам. Болгарский помидор, райҳон, пудина, укроп, қаламфир, ҳамин чизоро ҳамааш кати ма ҳозир зверабой тайёр мекунам. Бисёри одамон зверабойда рӯған меандозанд. Тарафҳои мода рӯған намеандозанд духтарако. Барои ҳамиқа ма ки берӯған хӯрдаам, хе калон шудагӣ, омӯхта шудагиам, ҳозир ма зверабой берӯған тайёр мекунам. Не ки ма дидагиам ки одамо дар зверабой рӯғанам меандозанд. 11 кило помидори ширина гирифтагӣ будем. Хай то тайёр кардам ки аксараш ба фикрам ки 2 килоша гирифтагиам да барои ами хӯрдани хона. 9 кило ҳисобш кунам. 9 кило помидор, 2 кило қаламфир, 1-1.5 кило болгарский. Хай баъд ами зелинош. Райҳону пудинаву ҳамиё кати. Тайёр кардам айма чанд 7 банка 1 литра шид. Я банка 1 литрара нисф шид бо. Яктай дига банкаи 2 литра ёки 3 литра да. Уам пур шид. Помидора реза кардам, ҳамаи ҳамин чизоро реза кардам. Дар дастам перчатки кашида қаламфира доноша полни гирифтам. Дурунша хушрӯ тоза кардам. Баъд тайёр кардам духтарако. Хеле қаламфири донадорам хай тайёр мекунан одамову. Ман хостам ҳамин донаоша бигирам. Аками 2 кило қаламфир чанқа вақти мара мегира гуфта дуруноша тоза кардам. Якта дег хай овардан, як деги калоне ки дараму ҳамаша андохтам, ҷӯшондам ним соат. Духтаракое ки зверабоя тарзи ҷӯшонданша намедонен, мегзаронен ёки сразу мебардорен, хомтар меоя. Ним соат меҷӯшоненаш. Баъде ки дар дег андохтаен ҷӯшидана сар кард, ним соат меҷӯша, баъд мегиренаш. Агар ки камтар гузарондем, маззаи тамат мекуна. Аҳамият додагӣ бошад, хеле маззаш вобше дига хел мешавада, ҳад бисёр биҷӯшониш. Барои ами зверабоям худашта якта минут дора ки ҳамон минуташ кати меҷӯшониш, баъд маззаш ба маззаи хушрӯ мешава. Ина духтарако банкои ма ҳамаш тайёр шид. Пур кардем. Отаи нигора маҳкам кардан даҳанашона хушрӯ. Банкое ки ҷирғод мегирифтем, бисёр ҷамъ мешид, мусорда мепартофтима. Ҳамвора ядаташа мондагӣ будам, амхе дуруни ҳамвода пур кардему кришкаи нав харида даҳанашона маҳкам кардем. Ҳозир хушрӯи истодагӣ ай вайрон нашда, якина чанд рӯз гузашт. Ба фикрам ки 1 ҳафта гузашт. Баъд зверабои тезак қати духтаро манту тайёр кардам.
мантӯи гӯшти, мантӯи кадугӣ. Дар мантӯи кадугӣ пудина, райҳонам хеле зелен андохта тайёр кардам, барои худам дӯст медорам. Зверобой тезака қати шиштем хӯрдем. Маззаи зверобоям хушромадагиай, светчам сирхак омадай. Помидор хаяковзи сезони помидорай ку помидорои сирхаки ширинак. Барои ҳамиқа одамо банка мекунанд ки зимистонда помидори ширинак намеёванд. Ҳозир сезонаш ки ҳаст, банкҳои хушрӯ мешава. Агар ки хушмонбутаву тайёр кунем ҳамин тайёр ки кардия чӣ мешава? Анам хеле духтаракҳои хушрӯ. Ҷа боша духтарҳо рӯзои шанбе, якшанбеай кӯдакохонада. Ягон праздник надоштем, ягон чӣ набуд. Просто хостем ки кади кӯдако шашлик тайёр кунем, якҷоя бишинем, бихӯрем. Амхалӣ берунда биромада пухтем якҷоя, кӯдако қатӣ тайёр кардем оилавӣ. рӯзҳои шанбе, якшанбе ҳаракат мекунем ки кӯдако қатӣ вақтмона бисёртар гузаронем, барое ки 5 рӯз садик диян, 2 рӯз хона диян. Амхалӣ нағмабозӣ карда, кӯдакбозӣ карда қатӣ ҳамён мегардем ки зиқ нашаванд. Шашлики фаршӣ тайёр кардем худмон. Баъд шашлики гӯспандӣ. Як рӯз шашлики фаршиша тайёр кардем, пухтем, пагашт баъд гӯспандира пухтем, барое ки гӯспандӣ бояд як рӯз мариновад шава, баъд хушрӯ мулоимак мепаза. Духтаракҳои хушрӯ, дар телеграмам ман канал дорам. Касе ки хоҳишмандай, силкаша дар таги комментария мемонам, дроен подписатсия кунен, дар уҷа сурат, видео, ягон чӣ ма мепартом. Духтаракҳое ки мехоҳен тамошо кунен ҳар рӯз мара, ман дар ҳаминҷо ҳастам. Хай Инстаграм, ТикТок ҳама ҷода ҳастаму телеграмда бо бисёртарам духтаракҳо. Касе ки хоҳишмандай, марҳамат дроен. Дар ҳамин телеграмам ки бисёр шуден, ҷамъ шуден, ман бо ҳаракат мекунам ки бисёртар шумода сурат, видео партом. Ягон ҳамин каналҳое ки ман дорум, ягонташ ман пул кор намекунам духтаро. Барои видео карда мемондагим пул кор намекунам. На ки ҳама хеле хай ҳавас кардам, як-ду бор видео кардам, дига омӯхта шудам. Видео карда мондан мегирам. Видео накунам, бо чизе намерасидагӣ ворӣ мешавам да. Хай дар ғарибӣ дига чӣ кор мекунем мо духтаро? Ҳаракат мекунем ки байни одамо дроем ки зиқ нашем. Ай авлод, ай падар модар, ай ҳама ки ҷудо ки ҳастӣ, на тӯй мебинӣ, на маърака мебинӣ, на ягон чӣ. Баъдам хали байни одамо медрои ки зиқ нашай. ҳаматонда раҳмат духтаракҳо ки ҳастен, қатима тамошо мекунен, комментария менависен. Комментариҳои ҳаматона ман мехонам. Касе ки ватсапда менависа, ман мехонам ҳамаша духтаракҳо. Духтаракҳои хушрӯ, духтаракҳое ки намедонен, компанияи атомӣ дар Тоҷикистон кушода шуд духтаракҳо. Ҳама духтарое ки мехостен ки компанияи атомӣ дар Тоҷикистон кушода шава, баъд шумо регистратсия шуда кор кунен, ё ки духтаракҳое ки регистратсия шудагӣ будену удалид шуден, кор кардагӣ нестен, нависен дар ватсапи ман шуморо регистратсия мекунам, ёрдамтон мекунам, дар командаи ман якҷоя шуда кор мекунем. Компанияи атомӣ дар Тоҷикистон духтаракҳо, сайти тоҷикӣ ба нархи сомонии тоҷикӣ заказо. Доставкаи қариб, офисҳо дар ҳама
шаҳрҳои Тоҷикистон кушода мешаванд, духтарако. Ҳамаи чи официал нишид. Шумо официални ай дуруни Тоҷикистон пулотуна, ойликотуна гирифта метонен. Духтаракое ки мехоҳен кор кардан, ватсапи мада нависен. Компанияи Атомира ҳама уже медонад чӣ хел компания, чӣ хел маҳсулото дора. Ягон зани тоҷике нестай ки бигӯй ки да дастиш телефон дошта боша ва бигӯй ки Атоми ам хеле маҳсулот дора, бигӯяй ман намедонам. Рекламаи компанияи Атоми беҳад бисёрай, духтаро. Ай ҳамин сабаб бисёри занҳо кор мекунанд, ойлик мегиранд, маҳсулоташа истифода мебаранд. Агар ки шумода барои просто заказ карданам дар кор боша, ватсапи мада нависен, ман шумода доставка мекунам. Заказтона ба дили пор шумо метонен ки дар дастон бигирен. Бисёри одамон барои борошон дилошон пир нест ки мо пула мегзаронем, бори моро рӯй намекунанд ё ки моро фиреб мекунанд. Ман духтарако дар анами ютуб ҳастам, дар инстаграм, тикток, дар ҳама ҷо ҳастам. Ба дили пур метонен ки заказотуна бигирен, ман шумода рӯй мекунам. Духтаракое ки мехоҳен кор кунен. Дар компанияи Атоми 6 моҳда як бор харид ҳаст. Ман шуморо бо ёрдам мекунам барои одам регистратсия кардан. Балтон намесӯзай, званитон намеғалтен. Кори осонай. Кор барои занҳое ки оила доранд, кӯдак доранд. Расходи зиёд, хариди зиёд надора, духтаро. Ойлики беҳад калон дора. Маҳсулотош ҳамаш ба качествои нағз. Нархш дастрас. Харидош ки дар 6 моҳ як бор ҳаст. Ягон кас маҷбур намешавад ки харид куна. Фикри харид намекуна, як ҷо пул биём харид кунам намекуна. Беҳтарин корай, духтарако. Ман кор кардестам, тонистестам. Дигар занҳои тоҷик беҳад группҳои калон ҳастаи Атоми. Занҳои тоҷико кор кардестиян. Шуморо метонен, духтарако. Марҳамат, духтарако, дар ватсапи ман нависен, ман бо шумода пурратар карда мефаҳмонам. Регистратсия карда дар командаи ман кор мекунем. Кор карда нахоҳен, заказотуна ман рӯй мекунам, духтарако. Доставкаи компанияи Атоми ҳамаш бепулай. Тамоми шаҳрҳои, тамоми давлатода доставкаи Атоми офисиш бепул мешавад. Харид рафта будем, духтаро, барои кӯдако. Мода тобистон ҳози якм мешавад. Чанд моҳи дига ҳоз тобистонаи октябрам тобистонаи гармакай. Барои ҳамин хостем ки кӯдакода либосҳои тобистона бобигирем. Садик хай чӣ хелай чанд қа дошта бошанд ҳамқа бо камаи кӯдакода. Якҷоя рафтем, харид кардем кӯдакода. Шумода камтар видео кардам ки торгови центре ки мо харид мекунем чӣ хелай. Шаҳри Сочиро тамошо кунен. Ҳаракат мекунам кам-кам ай шаҳри Сочи шумодам видео кунам. Ай сабабе ки номи канали ма Макнуна дар Сочи ай ма ҳаракат мекунам ки Сочиро шумодам нишон будам, духтарако. Беҳад шаҳри хушрӯай. Чанд рӯзда як бори видео партофтестам, духтаро. Бисёр одам менависа ватсапамда Макнуна дига видео намекунӣ ютубда. Не, духтаро, видео мекунам. Фақат ки бекор шам, монтаж карда шумода ютубда мемонам. Ман а ютуб рафтанӣ нестам ҳозирашда. Ҳастам ютубда. Дига ҳами инстаграму тиктоку ҳамҷода ман ҳастам. Ҳозир ман бас карданӣ нестам влогора, видеоҳо ма бас карданӣ нестам. Агар ки бас карданӣ шудам, ба шумода мегум, духтарако. Видеои ма тамом шудеста. Ҳаматон дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошен. Хайр, духтаракои хушрӯ.